кӯдакони офтобӣ дар оила чунин аст мавзӯи имрӯзаи Печутоби замон. барои чи ултрасадо ба мо ҳеҷ чиз нагуфт гуфта баъзеҳошон эрод мекунанд. Мазоги ҳеҷ шумо дахкор набошад, ман ба дахкор гуфтам, ман худош ҳамин қада кадам. Бачат ояндаш нест, бурда дедон ба титон гуфтам. хасигин ба хӯрок даромад, роҳ намегардад гуфтан, роҳ даромад. Чунки оилаи босавод, бо фарҳанг ҳамаи ин пастию баландиҳои тарбияи ин гуна фарзандонро мефаҳмад. ту ина агар апаяш нашви ин умраи дароз намебинад. ҳамти койчу шулукаш оқида мегашти ки бачаҳо мешавад гуфтем. ҳатман бояд онҳо дар назорат буданашон лозим аст. ҷамъиятба умуман ворид шуда наметавонад гуфта бо анаҳамин хело сухано модарро шикаст медиҳанд. вақте ки модар мебиёяд ду ҳиссиёт ӯро фаро мегирад. якум тарс чӣ мегуфта бошад, дуюм умед.